Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тикҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 20 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 10 дирам, $100 1131 сомониву 80 дирам. Дар имрӯзанабормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Чӣ хонае ки шумо дар комментария пештара навор хоҳиш кардагӣ будед, ҳавоиро мо ёфтему. Имрӯз пешниҳодтон мекунем. Бениҳоят навори шавқовар мешавад. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Даңғара 6 сотиқ замин, 3 дархона ва веранд. аз як тараф ба кирпичи лоӣ 2 хона ва коридор сохта шудааст, аз як тараф ба сементблок. об надорад, дар наздикиёш ҳаст. хона дар ҷартеппа ҷойгир аст. мактаб, балниса, бозор ҳамаш дар наздикишай. нархаш 65 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 2 хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар чармгарони поёни автовокзалда. баъди магазини Гулшан новостройка мебошад. нархаш 155 000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб. дӯстони гиромӣ, 2 хонаи фурӯширо аз шаҳри Душанбе пешкаш мекунем. ҳардуш аз як одамай, ҳардуш дар як дома, як падез, якум этажда, марҳамат якум гиш, як хонага мебошад бо масоҳати 31 метри квадратӣ. нархаш ҳамагӣ 105 000 сомонӣ. дуюм гиш бошад, 57 квадрат мебошад, 2 хонага. нархи иш 1 метри квадратиш $285. маха ҳисоб кардагӣ мондагӣ малакай сомонӣ, рубл, доллар ҳамаш дар рӯи экран навистагиай. хона бошад қарор аст дар тарафи Мирзобек, шаҳри Душанбе. марҳамат бародаро, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. боз хотиррасо мекунем ки хона новостройка мебошад ва айни ҳол сохтмонаш қариб ки буҷдагиай ба наздикӣ бояд супорад. Мирзобек боша кадоме надона, ҳамин аз 9 километри шаҳри Душанбе поёнтар мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсуд, деҳаи Чораҳа. 2 то хонаи 2 ошонага мебошад. якташ аз 4 дархона иборат аст, беримон мебошад. яктаи дигаш аз 2 дархона, як подвал ва дуружда ҳаммом ва як калидор иборат аст. хона рангу бор дорад. об 5 метр аз хона устар мебошад. медпункт дорад. мактаб дар наздикиш, як оғулхона, ҳоҷатхона, ошхона, ҳизбхона дорад. 8 сотиқ замин аст. нархаш 220 000 сомонӣ мебошад. хайдори конкретни боша, бо арзон меша. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране, рақамҳои 5476 WhatsApp доранд. ва боз хона мега ки он хонаи 2 этажаш 10 квадрати дигар, берунуш штукатур надорад, устунош ҳамаш дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 дархона, 8 сотиқ замин, хонаҳо коробка мебошанд. ҷойгир аст дар деҳаи Истиқлол. 2 времянка, баня, туалет тайёрай, зиндагӣ кардан мешавад, подвал ҳам дорад. ин гапҳои соҳибшай бародаро. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, рӯ парӯи бозори Султони Кабир ва беморхонаи Истиқлол. бародаро, ин хонаро мо видеоша гирифтагем, дар канал партофтагем. арзонтар шуд. 380 000 сомонӣ, бо айидам арзонтар мешавад. соҳибуш да срочна сум дар корай, барои ҳамин фурӯхтестай. хонара ҷош бениҳоят ҷои зурай. қариб ки сари роҳи калонда, дар наздикиш мактаб, садик, буғчаи кӯдакона, пирри магазин, бозорча, ҳама чӣ ҳастай.
аз як тарафи хона агар болотар равӣ цирк мешавад, аз дигар тарафаш агар равӣ диагностикаву 46 микрорайон. 3 дар хона мебошад, 1,8 сотиқ замин дорад, ҳамом, ҳоҷатхона ва як подвалам дорад. ма ссилкаи видеои ҳамин хонара дар комментарияи навор мемонум. марҳамат, кадомеда интересне дароин тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, як додарчамон бо номи Имронҷон ба ёрдами мо сахт ниёзманд мебошад. Касали раки хун яъне лейкоз мебошад. дар қараболои шаҳри Душанбе хувай ва барои сиҳатшавиш маблағи зиёд дар кор. кадоме ки имконияти ёрдама дора, марҳамат, рақамҳои очаш дар рӯи экранай, ҳам Душанбе сити, ҳам Спитаменбонк ҳам ҳастай ҳамон номерода. кадоме агар фораша метавона очаша занг зада кӯдака хабаргирӣ рава ба ница ва агар натонед ба картаи Тоҷикистон равон карда, метавонед ба номи очаш рой кунед. Олимова Балхия ном доранд. пешакӣ занг зада огоҳ кунед. биёед бародарон, камеам боша аз барои Аллоҳ дуо кунем, то ки Имронҷон сиҳату саломат шаваю соҳиби имони комил ва умри дароз шавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 3 микрорайон, доми 10, квартираи 13. хона дар ҳолати хуб мебошад. баъди ремонт 3 та балкон дорад. туалет ваннаш алоҳида мебошад. харидории аниқда бо скидка мешавад. нархаш 230 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад ва соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҷои хуб ҷойгир аст. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин мебошад ва ҷойгир аст дар 14 микрорайон. нархаш 90 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад дар шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 11 шонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка ва нархаш бошад 220 000 сомонӣ мебошад. ҷойгир аст дар назди молодёжни театр. кадоме надонад молодёжни театр дар куҷоай? бародаро, байни бозори Султони Кабиру цирк дар ҷойгир аст. ҷои бениҳоят хубай, худи хона сари роҳ мебошад. марҳамат, шумо метавонед ин хонара ду хонага кунед. кадоме ки аз молодёжни театр пурсидагӣ буд, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 1 шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, срочна фурӯхта мешавад. соҳибаш мегӯяд ки камтар саросима ҳастем. илтимос, харидори аниқ занг занад. ҷойгир аст дар кривой назди ресторани Старый Причал, лаби роҳда. нархаш 220 000 сомонӣ мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 3 дар хона, 8 сотиқ замин, ҷойгир аст дар совхози Файзалӣ 1. хонаҳо ремонт доранд. веранда, кухня, амбархона. рости гап, бародаро фаҳмонед, илтимос дар комментария нависед амборхона чӣ маъно дорад. нархаш 200 000 сомонӣ, алишам мешавад, савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 3 шонаи бинои советии 4 этажаи кирпични мебошад. ремонти хуб дорад, яъне ремонти миёна. об, свет ҳамавақта ҳаст. дар Правсоюз ҷойгир аст, назди роҳи Калонда. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 345 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. бародаре ки аз Правсоюз хоҳиш кардагӣ буд ремонти чиқатӣ, марҳамат бародар, яке аз арзонтарин вариант. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон, 10 сотиқ замин, 5 дар хона. соҳибаш мегӯяд ки ремонт дорад. ҷойгир аст дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Навзамин бо савдо мешавад.
нархаш 150 000 сомонӣ. марҳамат. аз 112 микрорайони шаҳри Душанбе хоҳиш кардан. Марҳамат бародар, яке аз арзонтарин вариант. Ду хонага квартира бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж кадоме надона бародаро, ин подвал, яъне подвалам не, полу подвали бинои новостройка мебошад. Яъне камтарак майдача трезачиҳо дорад, ремонти нав дорад. соҳибаш мега ки хона дар домои нав, подвалошон хонакадагиянд, подвалай не ки ҳама зиндагӣ мекунанд. Подвал гуфта фикри безеб накунед, биёен бинен мардум чӣ хел зиндагии хуб доранд. хона ба ҳама ашёҳои дарунаш фурӯхта мешавад. кухни гарнитур дора, қолинои қимат дора, шфанер дора, холодильник, стиральни машина, спальни, хулос ҳама чӣ дорад. бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. бо савдоам мешавад дар назди хона. нархаш 230 000 сомонӣ мебошад. марҳамат бародаро, ва фикр мекунам як гапи соҳибаш хуба, яъне ками як бор равем бинен ку мумкин мақултон шава. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. ду дар хона, 6 сотиқ замин, ҷойгир аст дар деҳаи окулӣ, яъне сайёд. дорои ҳамаи ҳуҷҷатҳо, фундамент барои бинои дуэтажа рехтагӣ, гирдаш ба девон маҳкам, дарвоза дорад. ба рақами зерин занг занед. нархаш 160 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. ду хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар ширакапанелни дом. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. трезаош аква, дарош навай, полош ламинат мебошад. термекс, стиралка, телевизори плоский, пилисос, микроволновая печ, холодильник, спальни, шфанер, шкаф, люстра, сета люстраи нав, кухни гарнитур, уголок, прихожка, ҳама чизош хулас навай бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. медрои зиндагӣ мекунӣ. подъездошам тозая, ҷошам хубай. алиш намешавад, фақат наличка қатӣ фурӯхта мешавад. нархаш 195 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар нуҳум ошонаи бинои новостройка. хона коробка мебошад, яъне бе ремонт, ва нархаш 245 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар Зарнисор, шаҳри Душанбе. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.